Ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон. Муҳтарам ҷамоат, муҳаббат ба паёмбар аз рӯи имондорӣ аст. Муҳаббат ба оила ҳам аз рӯи имондорӣ мешавад. Имрӯз дар бораи одаме, ки бо муҳаббати модараш ва паёмбар маъруф аст, суҳбат хоҳем кард. Номи он кас Ҳазрати Вайси Қаранӣ. Вайси Қаранӣ дар Яман ба дунё омад. Дар 4-солагиаш падараш мурд. Ҳазрати Вайс бузург шуд ва ба якто будани Худованд имон дошт ва бо ин ақида зиндагонӣ мекард. Бутҳоро саҷда намекард. Мардум ӯро намефаҳмиданд ва ҳамеша масхарааш мекарданд. Ӯро танҳо як нафар мефаҳмид, ӯ ҳам бошад модараш. Ҳазрати Вайс инсони мубораке буд. Ҳамеша дар хизмати модараш буд ва барои пешбурди зиндагӣ ҷои кор меҷуст. Дар охир тасмим гирифт, ки барои аз таъна ва масхараи бутпарастон дур будан ва бо Худованди яктое, ки ба ӯ имон дошт, дар танҳоӣ мондан роҳи чӯпониро пеша кунад. Ҳамин хел дар кӯҳу пушта бекасу танҳо бо Худованди худ танҳо мемонд ва ҳамеша дар бораи ягонагии Худо ва роҳи ҳақ фикр мекард. Вайси Қаранӣ дар кӯҳҳои танҳо ба Худованд паноҳ бурда, уфуқи ақлияшро васеъ кард ва мисли ҳар як пайғамбар дар тафаккур фурӯ мерафт ва мунтазири як муждаи некӯе буд. Ва дере нагузашта Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалламро хабари зуҳураш расид, ки мардумро ба дини ҳақ даъват мекунад. Ҳазрати Вайси Қаранӣ ин хабарро шунида, ҳеҷ кас ӯро ба дини ислом даъват нокарда, исломро ҳамон замон пазируфт ва аз ҷумлаи муъминон шуд. Ба модараш бошад калимаи тавҳидро Вайс худаш омӯзонид ва модараш ҳам мусалмон шуд. Вайси Қаранӣ баъд аз мусалмон шуданаш мувофиқи дини ислом зиндагӣ мекард. Дилаш пур аз муҳаббати Худо ва пайғамбар буд ва ягона орзуяш дидани паёмбари Худо буд. Бо ин орзуяш саргардон мегашт. Вале модараш он замон пир шуда буд, чашмонаш намедид ва пойҳояш кор намекард. Вайси Қаранӣ дасту пой ва чашми модараш шуда буд. Ӯро мехӯронд, мепӯшонд, шуста покиза мекард, яки гуфтаашро ду намекард. Кӯдак бар ин нигоҳаш мекард. Вайси Қаранӣ модарашро танҳо гузошта ба дидани Расули Худо рафта наметавонист, вале дилаш дар орзуи дидани паёмбари Худо бирён гашта буд. Рӯзе расид, ки дар орзуи дидани паёмбари Худо тоқати Ҳазрати Вайс тоқ шуд. Аз модараш иҷозат хост то ба Мадина равад. Орзуяш танҳо як бор дидани паёмбари Худо буд. Вале модари пираш ба ин сафар розӣ набуд, чунки ғайр аз Ҳазрати Вайси Қаранӣ дигар касе надошт. Модараш бечоравор ба Вайс гуфт: агар хоҳӣ рав, аммо маро ба кӣ амонат мегузорӣ? Ҳазрати Вайси Қаранӣ орзуи як маротиба дидани паёмбари Худоро низ дар дилаш гӯронд. Ба модари пир ва муҳтоҷаш чизе гуфта натавонист, вале орзуи дидор ӯро ҳамеша ранҷ медод ва гирья мекард. Худо ва расулашро ҳамеша ёд мекард. Муҳтарам ҷамоат, муҳаббати Вайс нисбати паёмбарамон ба дараҷае расида буд, ки ҷаноби пайғамбарамон баъзан рӯяшро ба тарафи Яман мекарду мегуфт: аз тарафи Яман шамоли раҳмат ба машома мерасад. Ҳазрати Вайси Қаранӣ ҳоло ба Мадина нарафта буд, аммо ҷаноби пайғамбар аз будани ӯ хабардор буд. Як рӯз дили Вайси Қаранӣ барои дидани Расули Худо он қадар сӯхт, ки дигар тоқат накард ва дар назди модари пираш ба зону заду гуфт: модарҷон, дигар тоқате дар ман намонд. Илтимос, барои дидани паёмбар ба ман иҷозат бидеҳ, модарҷон. Модари Вайс, ки бисёр нотавон шуда буд, бо садои хаста ба ӯ гуфт: писарам, ин модари пиратро ба кӣ гузошта меравӣ? Вайси Қаранӣ гуфт: паёмбарро дида зуд меоям, вақти зиёд намеистам. Модари Вайси Қаранӣ бо ғамгинӣ ханда карда гуфт: писарам, дар он роҳи гарму бехӯрок чӣ хел мусофират мекунӣ? Ишқи пайғамбар ақли туро аз сарат гирифтааст. Аз ин ҷо ба Мадина чанд ҳафтаина роҳ аст. Не уштуре дорӣ, не аспе дорӣ, ки савораш шавӣ. Вайси Қаранӣ бо дили пур ҷавоб дод: модар, кофист, ки ту иҷозат бидиҳӣ, барои як бор дидани паёмбарамон ба ҳама мушкилӣ тоқат мекунам. Модари Вайси Қаранӣ бо як бечорагӣ ва ночорӣ гуфт: хуб, писарам, бирав, аммо як шарте дорам. Вақте ки ба Мадина расидӣ, рост ба хонаи паёмбар меравӣ, дарашро мекӯбӣ. Агар ҷаноби пайғамбарамон дар хона набошад, мунтазир нашуда ҳамон замон бармегардӣ. Вайс бо хушҳолӣ дасти модарашро бусида ва гуфт: розиям, модарҷон. Ҳазрати Вайс омодагиашро дид ва ба роҳ баромад. Рӯзҳо, ҳафтаҳо дар биёбон роҳ мерафт. Хасташавиро намедонист. Як лаҳза ҳам истироҳат накарда ба роҳаш идома медод. Ишқи пайғамбари Худо ба дилаш он қадар таъсир карда буд, ки гурусна монд, беоб монд, биёбонҳои тафсон буданд, аммо ҳеҷ яке аз ин монеи роҳаш нашуд ва роҳашро давом дод. Ҳарчи зудтар Расули Худоро дидан мехост. Орзуи дидорбинӣ бо Расули Худо ҳамеша дилашро ханҷар мезад ва ярадор менамуд. Дар ниҳоят рӯзе ба шаҳри Мадина расид. Хонаи паёмбарро пурсида пурсида пайдо кард. Дарро бо ҳаяҷон кӯбид. Бисёр шод буд, ки ҳозир паёмбарро мебинад. Аммо паёмбари Худо он замон дар хона набуд, ба куҷое сафар карда буд. Ба Вайси Қаранӣ гуфтанд, агар паёмбарро дидан хоҳӣ, бояд то фардо мунтазир шавӣ. Аммо ҳазрати Вайси Қаранӣ амонатдор буд. Ваъдае, ки ба модараш дода буд, нашикаст. Ба модараш ваъда дода буд, ки агар паёмбарро дар Мадина наёбам, ҳамон замон ба хона бармегардам. Ва ночор ҳазрати Вайс ба хонааш баргашт. Солҳо ва моҳҳо паси сар шуд. Вайс ҳамоно орзу мекард, ки дидори Расули Худоро бубинад. Аммо рӯзе ба Вайси Қаранӣ овозаи аз ин дунё гузаштани паёмбари Худо расид. Вайси Қаранӣ аз гирияи бисёр аз ҳуш рафт. Баъди вафоти паёмбари Худо ду саҳобаи паёмбар Вайси Қараниро ҷустуҷӯ намуданд ва ӯро пайдо карданд. Он замон ӯ дар кӯҳ машғули шутурчаронӣ буд. Бо ӯ вохӯрданд ва ҷомаи паёмбари Худоро ба ӯ доданд ва гуфтанд, ки паёмбари Худо васият карда буд, ки ҷомаашро ба ту бидиҳем. Ҳазрати Вайс бо садои нолону ларзон гуфт: ман як бандаи оҷиз ва гунаҳгор ҳастам. Шояд Вайсе, ки шумо мекобед, каси дигар бошад. Фармуданд: не, ту ҳастӣ, зеро ки ҷаноби пайғамбар ҳамаи нишонаҳои туро ба мо гуфта буд ва ту ба пуррагӣ мувофиқ ҳастӣ. Вайси Қаранӣ ҷомаи муборакро ба ҳасрат бӯй кашид ва ҳамон замон аз ҳуш рафт. Муҳаббат ба паёмбари Худо яке аз пояҳои дин аст, бародарон. Агар мо паёмбари Худоро аз ҷонамон дида бисёртар дӯст надорем, пас мусалмонии мо комил нест. Муҳаббат ба Расули Худоро аз Вайси Қаранӣ биомӯзед. Вайси Қаранӣ баъдан ба лашкари Алӣ ибни Абу Толиб пайваст ва бар зидди Муовия ибни Абу Суфиён ҷангида ба шаҳодат расид. Он ҷанг бо номи ҷанги Сифин маъруф аст. Вайси Қаранӣ то охири умраш аз гуфтаи Худо ва паёмбараш ҳаргиз дур нашуд ва бандаи мубораке буд. Худованди таоло моро мисли Вайси Қаранӣ соҳиби имони комил ва Расули Акрамро шафоаташро насибамон кунад, иншоаллоҳ. Омин. Омин.